ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. барои ҳамин дар ягон ҷо ба ҳазур нишаста лайкро зер кунен. мо боша наворро оғоз мекунем. топови ҷангвари UFC дар вазни сабук Ислам Махачев дар пресс-конференсия баъди ғалабааш дар муҳориба зидди Тиаго Мойзес гуфт ки бо кӣ муҳорибаи навбатиашро гузарондан мехост ва яке аз ин ҷангваро ба Ислам ҷавоб дод. биёин суханҳои Махачевро гӯш мекунем. агар ки UFC ба ман имконияти интихоб кардани рақиб диҳанд, пас ман барои худ Тони Фергюсонро интихоб мекардам, чунки мо бо ӯ таърихи хуб дорем. ҳабиб бояд ки бо ӯ 5 ё 6 маротиба меҷангед ва барои ҳамин биёин ин корро ба анҷом мерасонем. ман мехоҳам ин корро ба анҷом расонам. ман ният дорам ба ҳама исбот кунам ки Тони дар сатҳи ҳабиб нест. одамо тасаввур карда наметонанд ки ҳабиб чӣ гуна фишор дорад. ман ин чиза бо сухан шумода фаҳмонда наметонам, не ки фикр мекунам ки шумо худтон ин чиза медонед. ман тайёрам ки бо ҳамаи онҳо вохӯрам. ман медонам ки ҳозир дар ҳамин толор Майкл Чендлер қарор дорад. эй Чендлер, ту агар маро шунидеса бошӣ, рафтем, биёй корро кунем. ту ба UFC аз Беллатор омадӣ то ин ки бо рақибони сахт вохӯрӣ. ман мехоҳам малакаҳои туро санҷам, гуфт Махачев. ва дӯстон, дар ҳақиқат Майкл Чендлер дар ҳамон ҷо нишаста буд ва ин суханҳои Махачевро шунид ва дар ин суханҳои Махачев чунин ҷавоб дод. визови хуб, ӯ чизе ки гуфт ҳамон корро кард. ӯ баромад ва бо баромади имрӯзаи худ эълони калон кард ва ҳозир ӯ кори даркориро карда истодааст. ӯ бисёр номҳоро гирифта визов дод. беҳтарин визов. имрӯз ӯ ҳамаро ҳайрон кард. аммо муҳорибаи навбатии ман аллакай таъин шудааст. ҳамчун ҷангвар эҳтироми ман ба ӯ кори бениҳоят калон зидди чунин рақиби сахт кард. ӯро аниқ ояндаи дурахшон интизор аст. барои ҳамин мебинем ки чӣ гап мешавад, гуфтааст Чендлер. ва дӯстон, аз рӯи овозаҳо рақиби навбатии Майкл Чендлер чемпиони муваққатии пешинаи UFC Ҷастин Гейҷ мешавад. айни замон UFC ин муҳорибаро расман эълон кардагӣ нестанд, аммо чунин овозаҳо ҳаст. ва ҳамчунин дӯстон, пулҳои коркардаи Ислам Махачев ва рақиби ӯ Тиаго Мойзес маълум шуд. пулҳои коркардаи Ислам Махачев $116,000, $55,000 барои муҳориба, $55,000 барои ғалаба ва $6,000 барои ҳафтаи муҳорибаҳо. пулҳои коркардаи рақиби ӯ Тиаго Мойзес боша $36,000, $30,000 барои муҳориба ва $6,000 барои ҳафтаи муҳорибаҳо. топови ҷангвари UFC дар вазни ниммиёна Колби Ковингтон, оиди Конор Макгрегор фикроша баён кард. биёин суханҳои Ковингтонро гӯш мекунем. ман медонистам ки дар сеюм муҳорибаи Конор ва Паре Дастин ғолиб мешавад, чунки Макгрегор дигар тамоман дар ин бозӣ мотиватсия надорад. ӯ дар вискии худ ва дар ҷангҳо пули хеле зиёд кор кард. ӯ акнун чунин гурусна нест ки соати 5 саҳар аз хоб хеста ба зал барои тамрин равад ва дар он ҷо тамрини сахт карда арақи ҷавин, хуни бадан ва оби дида резонад. ӯ зиндагии дигар дорад. мо дида истодаем ки ӯ дар яхтаи худ бо ҳамроҳии зану фарзандонаш истироҳат карда истодааст. ӯ сер шуд ва дигар ӯ мотиватсия дар ин бозӣ надорад. барои ҳамин агар мо оиди беҳтарин ҷангвари ҷаҳон гап зада истода бошем, пас шумо ҳозир бо беҳтарин ҷангвар дар ҷаҳон гап зада истодаед, гуфтааст Ковингтон. ва дӯстон, беҳтарин ҷангвар гуфта Ковингтон худро дар назар дошт. ва дӯстон, ҳамчунин овозаҳо ҳаст ки Колби Ковингтон муҳорибаи навбатии худро зидди чемпион Камару Усман мегузаронад ва ин реванши онҳо мешавад. хотиррасон мекунем ки дар якум муҳориба Камару Усман бо тариқи нокаут ғолиб шуда буд. дӯстон, шумо бо суханҳои Ковингтон розӣ ҳастен ё не? метонем фикротонро нависен. дар канал обуна шавен то боздид хунободу сарбаланд бошен.